Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахш J. Дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ҳамчунин мошиниҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон фирма чӣ намуд реклама ки бошад маромад сурат маълумотша дар WhatsApp имуро кунед, мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имрӯза навор бисёр мошина ҳаст: Opel Sedan, Opel Vectra, Opel Astra J Hatchback ва Opel Caravan ҳам ҳаст. Ва Opel Vectra ва дигар ҳамон мошинои Hyundai ва Daewoo Nexi, мошинои боркаш, танген, ҳамин хел мошино бо нархҳои арзон. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинаҳо дар кор аст, мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 177 сомонӣ. Навора сар мекунем, маромад рафтем. Дӯстони азиз, пешаи наворо сар кардан якта компанияро ба шумо тавсия метиҳем ки грузоперевозка аз Москва ба Тоҷикистон, яъне ки аз Москва бора гирифта ба шаҳрҳои ноҳияи Тоҷикистон оварда мерасонанд. Хоб, ба тарафҳои Душанбе, Рудаки, Хуросон, Қурған, Уяли, Вахш, Гулистон, Калхозобод ва Қумсангир, яъне ва Гараотӣ. Яъне ки ай Москва агар ки шумо бора оварда тиен 1 килош 40 рубл, агар худашон рафта гиранд 50 рубл. Агар ки бортон бисёртар бошад, яъне ки скидка дорад. Ин компания дӯстони азиз 7 сол фаъолият доранд ки бе ягон ташвиш, бе ягон маълул оварда бортона 100% расонда метиҳанд. Якум рақамошон аст Россия ки рақамо кор мекунад, WhatsApp пайваст доранд ва дуюм рақамошон аст ки мегафон аст, пазитияни кор мекунанд. Ин компания дӯстони азиз 100% гарантия 7 сол аст ки масалан фаъолият доранд. Метавонед шумо аз канали мо мисол занг зада ба ҳамин кас боротона супорен. Маълумотои бештар ва аниқша аз ҳамин рақамо метавонед ки гирен. мо ҳамин компанияро проект карда ба шумо совет метиҳем. дӯстони азиз, кадомитон агар ки ба Тоҷикистон бороӣ кунед, аз Москва худашон мегиранд. Агар ки худатон роӣ кунед, яъне ки оварда тиен, яъне ки 1 килош 40 рубл бо скидка ва ба дигар шаҳрҳои ноҳияи Тоҷикистон ҳам, яъне ки бо тариқи маслиҳат оварда мерасонанд. Маромад дигар маълумотоша гиред, чӣ намуд боре ки дорен ба Тоҷикистон соҳ саломат оварда метиҳанд. 7 сол аст ки мисол ҳамин одамо дар ҳамин система, дар ҳамин соҳа кор мекунанд. Бештар маълумотои пурра аз ду рақамҳо маромад тамос гиред. дӯстони азиз, мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшии имрӯза аст ки Opel Astra F аст ки дар кузифи Sedan соли барои 6 1992 аст ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. Мотор мега 1.8 простой мега мошина коробка механика, ҳолати мошин мега беҳтарин. Мошин бадрои ягон камбудӣ надорад, 4 та балон 80% документош ҳаст. Мошин мега 7-8 сола мега ки дасти як одамда гаштест, яъне ки мошина мега хела пеш мега гирифта будем, дасти як одамда гаштест. мошинча 100% мега дар хона мега хобай кадоме ки мехарам мега нархш 23000 сомонӣ аст ки бо арзонтара мешавад. 92 сол, яъне ки солошон ранги солҳои 94, яъне ки ҳамин хел солҳои созтар мето. Сайсен опшин бадрон 100%. Салон тоза, мошин опшин соҳибаш мега беҳтарин ҳолати такси гаштагӣ нест. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 23000 сомонӣ бадрон, бо одамони конкретна харидода арзонтарам мешавад. Якум рақамошон аст мегафон кор мекунад ва дуюм рақамошон номерои Россия аст ки нашаб кор мекунад ва дар рақамошон имо пайваст дорад. маромад дигар маълумотои пурра ва аниқша тариқи ҳам телефон метавонед ки гирен. мошинча мегӯяд ҳолаташ беҳтарин, ҳама ҷош гарантикатӣ. тамос гиред. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. дуюм мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон ки грузовой танген аст ки соли барои 6 2012 сол ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. мошин мега экономни тоза мега бе камбудӣ. моторш барадор 1 литр, коробкаш механика, ҳолати мошин мега беҳтарин. мошин мега хай ҳуҷҷатош мега нав уже бучидагай, балон мега пачка, хадавои кадагӣ, салон тоза, ҳай мошинча опшин бадрон беҳтарин ҳолат мега соҳибуш. мегири фақат корта сар мекунем. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе пеши бозори Балх ва фурӯхта мешавад бо нархи 31500 сомонӣ ки боз кадоме ки мегирад арзонтара мешавад. хоб, ин ҳамин рақамошон аст мегафон позитияни кор мекунад ва дар ин рақамошон дӯстони азиз, яъне ки WhatsApp пайваст доранд.
кадоме ки шумо мехарем боз муомила ва савдои хубам дорад. Хадавои падавои балон ҳамаш 100%, фақат як ҳуҷҷаташ буҷа ҳуҷҷатча мекунен тамом. Вариантҳои алиша масалан ягон опелои хечибек бошад мегӯяд алиш мекунем. Хай бо ягон вариантҳои хуб дошта бошед, вариантҳои худтона пешниҳод кунед. Ҳам рақамошон мегафон ҳастай кор мекунад, ҳам имо ватсап ҳардуш пайваст дорад. алиш ба опелои хечибек занг занед. дӯстони азиз, шумо агар чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон маҳсулот, ягон техника чӣ намуд реклама ки бошад марамат сурат маълумотро кунед, мо дар видеои оянда фурӯшда эълонда мегузорем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон ки Hyundai Avesto аст ки соли 2001 солае ки бензин газ ардаш кор мекунад, гази Евро 4 дорад. Hyundai Avesto соли 2001 сол беҳтарин сайзтара газ бензин ва гази Евро 4. Авбио мотораш 2 литра, коробкааш механика, ҳолати мошин мега беҳтарин ай. Мошин мега як сола ҳуҷҷат дорад, 4 та балон мега навай, хадавои соз, 4 диска ва кондиционер, электропакет, опшин баъдро мошин ҳамачи дорад. Хай худтон медонен 2001 сол. Вай намехе свети радной аз худаш. Мошинча мега 100% ай. хоб дастрош намегад фурӯхта мешавад бо нархи 50000 сомонӣ, бо кадоме ки мегирад арзонтара мешавад. дӯстони аз нархи ҳамин мошино ай 65 боло аст, яъне ки бародарда сум дар кора мегӯяд, яъне ки дигар намуд мошин мехарем мегӯяд, ба ҳам хотир мошина фурӯхтесай. ягон мошинои мерседесо бошона мегӯяд, яъне ки вариантҳои худшона мегӯяд алиш кунад. Ака намедонам мерседесои сечка мегӯяд, мерседесои 190, хай дигар намуд ҳамин опшин ба мерседес алиш мешавад. хоб мошин дар ноҳияи Данғара айни ҳол қарор дорад. нархаш 50000 сомонӣ, кадоме ки мегирад боз муомила мешавад ва алиш ба мерседес. хоб ин ҳамин рақамошон ҳастай кор мекунад, метавонед ки дигар маълумотҳои пурраша аз ҳамин соҳибашон гиред марамад. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшӣ ҳастай баъдрон ки бояд тега ҳастай Opel Astra F3 ки дар кузофи Sedan соли 1990 ҳастай ки мошина мегӯяд полни худ 95 кардагӣ. бензин газ кор мекунад, мотор 1.6 литри простой, коробка механика, ҳолати мошин мега беҳтарин ай. нав мегӯяд ҳуҷҷат кардем, мега як сола нав як ба қарибӣ мега кардем, як сола мега ҳуҷҷат дорад. хоб аккумулятораш пачкай балон созай люк дорад, фақат кам-кам як ду ҷои лакҳои краскаш, яъне ки яъне сӯхтагӣ аст баъдон, кам-кам ҷои сӯхтагӣ дора, хай мелечовка кор астай. косметически опшин камтар кор дорад. дигар мошин мега хе 100% мега мошин 95 кадагай. салон тоза, ҳама ҷош беҳтарин ҳолатда. хоб мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Калхозобод ва фурӯхта мешавад бо нархи 23000 сомонӣ, ки бо кадоме ки мегирад бо арзонтара мешавад. якум рақамошон аст мегафон кор мекунад, дуюм рақамошон инашам Тоҷикистон ва сеюм рақамошон намури Россия аст, инашам кор мекунад ва даҳи рақамошонам ватсап пайваст доранд. одамоне ки наличи сумката мегирад арзонтар муомилаи хуб дорад. як сола ҳуҷҷат, балон пачка, аккумулятор нав, люк ва хай камтар лак сӯхтагае ки мисол бо ба ҳам хотир арзонтара мекунад. мошине ки 100% хелае ки дасти як одам дай. мотор ҳамаш беҳтарин бе ягон таъриф. дӯстони аз рақамошон аста, метавонед ки занг зада бо дигар маълумотша аз соҳибашон гиред марамад. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшӣ ҳастай баъдрон ки Opel Astra G ҳастай ки намхали светои вишнови, светои сурх, соли 1999 ҳастай ки бензин газ ардаш кор мекунад. мотораш мега простой 1.6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ. краскаш соз, 4 диска, салон тоза, радной краска, мошинча бардорам 100% мега соҳиб бош. Не ки нашод, ҳуҷҷат, хадавӣ ва пусидагиш ягон чиз гуфтагӣ нест, фақат ҳолати мошин мега нахаду. нархи мошина мега 36 та мега бо мега арзонтар мешавад ва мошин қарор дорад дар айни ҳол мега дар территорияи шаҳри Панҷакентай. хай номераш 01 мумкин ки душанбе дам боша, бо хай як бор дигар бо дигар маълумотша не ки ҳозир мега мошин дар территорияи Панҷакентай. нархи мошина чихел эктон 36 та бо арзон мешавад ва нами рақамошона TCL кор мекунад, дигар маълумотша аз соҳибашон мегирем. дӯстони азиз, чӣ намуд реклама ки дошта бошед, хонаҳай, заминаи, квартираи, мошинаи, ягон аробаи великаи, ягон техникӣ, чӣ намуде ки боша рӯй кунед, мо фурӯшта мегузорем. фақат лайкҳоро фаромӯш накунед, гузорем ва силкаи навора дар ватсапи мо подлисаш кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ.
ماشین فروشی نوبتی است بادرون اوپل وکترا آ است که سویتوی سفید سال برایش 1994 است که بنزین گاز هردش کار میکند 94 سال یک ساعت رنگ 95 سالای بادرون موتور 1.6 لیتر коробка механика سیستم ماشین میگه نخدو ماشین میگه یک سال حجت دارد چاشکهاش میگه وارد ندارد رادنوی کراسکا سفید سالن توزه 4 دیسک 4.75 فویزا خیلی اگر معلومات ایلاوگی خواهید اگر فهمیدن با قطعشون تماس میگیریم ماشین این حال در شهر وحدت قرار دارد و فروخته میشود با نرخ 20,000 سومونی اگر چند ارزان میکردگیش گفتگی نیست نه که فقط خواهش که آدمانی خریدار میگه زنگ زنن چون که آدمانی کارگر میگه بسیار با تلفن گپ زدن نمیتونیم آدمانی نلی چی میخریدگی باشه میگه معامله دارد خب این همین رقماش هست مگافون با کدام شما اگر سومتون تیار کی باشد میتونید که دیگه معلومات پرش گیریم و سودا کدا گیریم مرما مگذاریم به هفتم ماشین فروشی هفتم ماشین فروشی است با درون که اوپل استراجا است که در کوزیفی کاروان چخاله که در کامنتر شما بسیار خوش میکنه نرخ ارزان سال برایش 1998 است که بنزین گاز هرداش کار میکند موتور 1.6 لیتر коробка механика ماشین میگه در لاتیخبی بهترین قرار دارد سیستم موتور میگه سوز خداوی همش است خب 4 تا بالون میگه نوای ماشین میگه 100% اومده بینین نرخ ماشین میگه 33,000 سومونی گفته سن اگر چند ارزان میکردگیش گفتگی نیست سروش میگه پول در کرای دوستان عزیز صاحب ماشین خواهش کرده اگر التماس میگه بهوده زنگ نزنین فقط همین خیلی آدمایی که هم خیلی ماشین خر باشه میگن همین سومشون میگن نالی چی باشه نه که بسیار ارزان نمیکنن که اگه سوم ارزان میکنه در نزد کاپوت ماشین یعنی میکنن سوداش میگه در نزد کاپوت ماشین اگه سوم معامله میکنن این همین رقمش هستن و ویلون کار میکنه دیگه معلومات چه میتونه گیرین التماس میگه فقط آدمانی خریدار میگه تماس گیرد ماشین بادرون در شهر حصار عین حال قرار دارد کدام شما که میخرین مرامت زنگ زنه مگذاریم با هشتم ماشین فروشی هشتم ماشین فروشی است با درون که دایو نکسی است که سویتوی سفید با نرخ ارزان میگه سروشنا پول در کرای سال برایش 1996 است که بنزین گاز هرداش کار میکند موتور 1.6 لیتر коробка механика سیستم ماشین میگه نخدو ماشین بعد اکیماترش پاچکا موتور سوز коробка نو 4 بالون 70% краскаш میگه نو کداگی سالن توزه زدگی پوشیدگی میگه ندارد ماشین میگه گوبکاوات همه چیز کداگی است خب نرخ ماشین میگه 8,000 سومونی گفته سه نه که نشد ارزان کداش گفتگی نیست سروش میگه پول در کنه که ماشین دا گنده کلین بسوره فقط آدمانی خریدار میگه زنگ زنن اگر این ماشین بعدون اگر اوسپیت کنین سودا کی نشده باشه میتونید که شما یگان سوم معامله کدا گیرین ممکن نرخ اخیرانش ممکن یگان سوم ارزان میکنه که اگر کدومی که نالیش میگیرم میگه در نزد کاپوت ماشین یگان سوم سومش میگه ارزان میکنه خب خیلی کدام تو که میخرید دوستان فقط آدمانی التماس میگه خریدار رو زنگ زنن اگر که اوسپیت کردین یعنی که اینجا اگر برای که این ماشین уже کلینتوش بسیار بود ماشین بعد در تریتوری ریگاردا یعنی شهر تورسو زده قرار داره این همین رقماشون هست مگافون کدامی که میخره انیق باشه اگر خریدار میتونه که اوسپیت کنین خرینشه مرامت دیگه معلومات بیشتر از صاحبشون خیلی در این موضوع هم ماشین فروشی بود تو ویدیو آینده خدا نگهبان همه شما